мавсими кишти тирамоҳӣ фаро расида деҳқонони ноҳияи шаҳристон истифода аз боду ҳавои мусоид барои кишти зироатҳои тирамоҳиро саривақт анҷом додан аз мо иродаи қавӣ доранд. гандум яке аз зироатҳои асосӣ ба ҳисоб рафта ҳамасола талабот ба ин маҳсулот зиёд ва баҳри таъмини амнияти озуқавории мамлакат майдони кишти он меафзояд. махсусан дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд сол аз сол майдони кишт васеъ гардида истеҳсоли он дар корхонаҳои коркарди ғалла хуб ба роҳ монда мешавад. аз ин хотир ҳамасола дар хоҷагиҳои ноҳияи шаҳристон баҳри таъмини барномаи озуқавории кишвар оид ба рӯёндани ҳарчи бештари ҳосили ғалладонагиҳо тадбирҳои мушаххас рӯи кор оварда мешавад. тибқи маълумоти фаврии риёсати кишоварзии ноҳия дар соли 2023-22 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ дароварда шуда дар он кишти ғалладонагиҳои хӯшадор ба роҳ монда шудааст. айни ҳол мо дар заминҳои хоҷагии деҳқонии эҳсонқулбобои ноҳияи шаҳристон қарор дорем. имрӯз дар ин заминҳо кишти тирамоҳӣ ҷараён дорад. то ба имрӯз дар ноҳияи шаҳристон чӣ қадар замин ба кишти тирамоҳӣ фаро гирифта шуд? дар ноҳияи шаҳристон дар асоси нақшаи кишти тирамоҳӣ бояд 4230 гектар кишти тирамоҳӣ гузаронем. то имрӯза нақшаи пурра мо иҷро кардем. имконият пайдо шуд ки мо аз ҳисоби заминҳои лалмӣ майдони кишти тирамоҳия зиёд намоем. дар айни ҳол хоҷагиҳои деҳқони инфиродӣ ки ҳудуди ноҳияи шаҳристон ҳар рӯз кишти тирамоҳӣ идома дорад, ҳама техникаҳои кишоварзӣ сафарбар карда шудааст ки имрӯз тамоми хоҷагиҳои деҳқонӣ ки заминҳои корами лалмӣ дорад киш карда истодаанд. инам бошад як аз таъмини амнияти озуқавории мамлакати азизи замон мебошад. бояд қайд намуд ки масоҳати умумии заминҳои корам дар ноҳияи шаҳристон 13435 гектар буда 4445 гектари он обӣ мебошад. манбаи асосии таъмини заминҳои корам бо об асосан чоҳҳои амудӣ аст ки беш аз 90 ададро дар ноҳияи шаҳристон ташкил медиҳад. мо ноҳияи шаҳристон соли ҷорӣ нисбат ба соли гузашта истеҳсоли ғалладонагӣ зиёда аз 5000 тонна истеҳсол кардем ки инам бошад барои иҷроиши нақшаи пеш аз истода мебошад. хоҷагиҳои деҳқонӣ имрӯз кӯшиш дорад ки барои дуруст истифода бурдани заминҳои ҳам обӣ ҳам лалмӣ ҳаракат карда барои дар оянда зиёд намудани ҳосилнокӣ ҳаракат карда истодаанд. кишоварзони ноҳияи шаҳристон бо истифодаи оқилонаи замин, тухмиҳои серҳосил, ҷорӣ намудани агротехникаи пешрафта, таҷрибаи пешқадам ва бо масъулияту кордонӣ ҳаҷми маҳсулоти кишоварзиро афзун намуда, дар таъмини бозору истеъмолӣ бо маҳсулоти худӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳмгузорӣ менамоянд.